потоки нав. Именно бо барои шумо. И ҷада падаркҳое ҳастанд ки именно шумо дар комментария хоҳиш кардем ва гуфтем ки бо Умедҷон додар ё ки ака ҳамон падаркҳое ки мисол мо дар важне ҳамон чиза мо падар кардам. Ва ман ҳамон чизаро барои шумо овардам. Боз як ба як падаркҳо қати шумо шинос мекунам. Баъди диққат видеоро гӯш кунед. Ҳастати остаг азизам хит ки сирхия бра остаг азизам. Так что номеро дар рӯи экран номеро сахранед ки WhatsApp да муроҷиат ки бардор азиз WhatsApp да оператор тест ҷавоб метиҳад. WhatsApp да просто навис савол та голос қати рӯи ки тест қати навис ки навис равон ки ҷавоб та тестар мегирӣ. Хуб ва бардор азиз рафтем як ба як. Биё инҷа сахнем. Ай мошинко ниёкнем мошинко падараш чанд нам навалек. Ин мошинко дар фурӯш дар мо ҳастанд дар хошон инҷа бо нишон та метиҳам. 1,5 рубл сар мешавад. И дальше я меравад. Чанд нам мошинко аст. Худо хоҳад дар канал омош намудем бо видеои дига меша дар бораи нархи мошинко. Ва мошинко чиқдр ки десте бардор азиз ина мошинка. И падар барои падаркое ки дар дирем шарика ҳастанд. Хуб ини ки мошинко ава падаркоро шиносон кунем. Ина дестена мошинка чотка мошинка. Насадка зарядник ҳама чиз дар камбеш дорад. Нархи мошинка дар мо 1,5 рубл аст. Фурӯшш. Агар ки дар кор бошад метавонед ки падаркаро мисол ба кайси зиёдтар овардаги метавонед ки падаркаро қабул кунед. Яхо ба барои фурӯш овардаги. Ва массажёр овардаги ина массажёр ина массажёр. Ина массажёро ҳамаш чортаи насадка дорад дар комплектшон ва насадко комплектшон аст. И хай тарзи истифода бурдан шуд дар видео нишон дадем тон. Та бо худтон мебинед як бор дига. Худо хоҳад чотка айбат кор мекунад. Чотка насадка 6 торз дорад. Массажёрам фурӯши нархиш 1600 рубл. Массажёрам чанд намучасан. И фен роси барои фурӯш овардаги просто таварои нав овардаем. Як евро инҷа кайси падаркорам ҳастанд. Ин фено ҳастанд. Фено десена. Барои бачаҳам ин чиз дар корияй. Бози чи хела мӯи сар мемондаги гапо ягон ҷо саравон кас дуаз рафтанӣ. Фена меги та хох карди рафти. Скоз як гд дорад гарм хнакнак ҳама чиз ҳаст. Так что чанд намуди массажёр чи ҳастанд фено ҳам ҳастанд. Нархои ино ай 1,5 рубл сар мешавад. И дальше меравонам ки. Ва дарчи наушникои кабель овардаги. Наушникои кабелни ки дар гардан шо мекиш то ки беспроводное. Ва гапо дар баланди ҳам кор кеста боши наушник гӯшат ғалти дар замин намезанад кушолак мешавад. И зарядчон бардорази 30 соат ба мултика гӯш кардан мебарад. Зарядчам десте. Ва иҷа соатҳои смартвач ҳастад як чизга. Я ду бардор гуфт ки соатҳои смартвач дар падарка бумон. Инро барои падарка овардагиам. Соатҳои смартвач X9 ултрара як ба як бигӯем ки оригинални чизи дизайниш қати кнопкор ҳам дорад даже кнопкорш ҳам ҳастай ҳама чизш як ба як кор мекунад чоткай бад и кайсида зури зур шад. Нархи ҳамин соат имина ин ҳамин соат ина нархи ҳамин соат имина дар магазин 2600 рубл месад. 2600 рубл 10 дона ҳамин чиз падарка ондагем 10 дона. Ва телефонҳои кнопочни бисёриҳо гуфтанд. Бисёр реально гуфтанд ки телефони кнопочни барои падару модар мо равон мекунем чиз дар кория. Айрам падарка мондем 10-15 та мондем ба повербанко 5-10-20 повербанк падарка мондаги. И ҳама ҳамиё бигем ки ҳамин чизои деге ҳам барои фурӯш ҳам ҳастанд барои падарка овардаги ки падарка ҳама арзони дар магазини мо барои шумо минимум 1200 рубл. Ва падаркара чи хел соҳиб ҷантона хитон медонед шарча. И мара мегуфтам бургам мисол магазин омади любой намо телефони смартфон харидорӣ карди соҳиби падарка мешавед. Кайси падарка дар инҷа 180 та то 200 дона. 200 дона. Инҷа ҳама ин падарка. Ҳама ин падарка. Як та телефон харди, як та падарка, як та телефон харди, як та падарка. Ишо. Дитта падарка. Айса, ёж. Ишо. Детальга падаркаи важни. Хоб ниёкни падаркаи важни чи уча. Касе ки видеоро тамоҷо тамошо кард, бурд кард короче. Телефон десе падарка смартфон Redmi A3. Якта падаркаш, ина я шарик. Хо та якта беки фишкаш андих мекунам озу бе. Та опа, ина якташ. Ина диемаш. Ина ишам Redmi A3. Им хедата телефонча ки Redmi A3 ки ма последнее время гапо дар видеом ордеялата ина ладри муно дар халдаш ина ки самода ичнеса касе ки хейтер мегад якса шарикот амонди васкет не шарикам шарика ина ҳам ду шарика ина ду шарика деся
насиби касе боша оши шава ва иним подарок иним хел телефон подаркон ина десе ин телефоне ки 7-8 пул дар магазин фурӯш доста иним телефон подаркон де касе ки телефон брит оши шава у карака бардоре ки бридаги биден телефон магазин мо дар комментарий нависед гуфтиго я то телефон гирифта я теге телефон подарка бурдеся так что видеодо оста гапзадам слишком хон нороҳат дискеса дар кор тамомиша бемор рақамона муроҷиа кем доставка ба Тоҷикистон ба Россия ба ҳама шаҳрҳоро дорем Россия почта Россия хати равон мекем 300 рубля бардор азиз Москва ба то метро доставка мекем почта то метро доставка мебаре курьер мебара метиатон то метро курьер мебаре ям платня 300 рубля бесплатно барои ки курьер моли мегира ин хатон прекрасно медонед ва Тоҷикистон доставка дорем тарафсуи самолет равон мекирем ва Тоҷикистон бошад 700 рубля самолет хати равон мекем дар байни 1 рӯз то 3 рӯз мераса бо завис мекунем мисол рӯи заказ карагитон бемол рақамое ки дар рӯи экран десте ҳамин ду рақами WhatsApp до муроҷиат кунед ҳамин ду рақами WhatsApp он вақт активни шумо кор мекунад ҷавоб мекунад ва агар ки нияти омадан дошта бошед магазини мо худтон омада харидан кардан хоҳед адресои мо шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зелёный 4 выход торговый центр мебиёед магазин ҳар рӯз кор мекунад соати 10 саб то соати 10 бигай ва ози одам камтар буд айн вақт истифода бурда шумода видео карда додесем падакор инҷо монем ози худохоҳ ино ҳамаша мегирам и дарси омадани шуморо интизорем бемол биёем марҳамат падакор уже тайёр на падакаи нава заправка даги шуморо жадра ва кстати инҷа авиакасса ҳам ҳастай авиакасса реалами ҳам ҳастай метавонед ки билетам омада харидорӣ кунед авиакасса хмолай ба боварӣ касе ки Тоҷикистон омадаста бошед бемолай рақамое ки WhatsApp ки 0925 371 03 88 муроҷиат мекунед ҳатман шумода оператор ҳамаша мефаҳмонад саломат бошед то видеои дигар так что ждат кунед ки кани мебинем следит кунед ки падаркара мебурад я по он телефон харидам нагад телефон мефисад аз падаркара телефон мезанам мебурам меравад